дар майдон будан хуб аст, аммо ғолиб шудан боз беҳтар. майдони сабз, барнома барои мардони майдон. бошгоҳи PSG Фаронса тасмим гирифтааст ки дар мавсими хариду фурӯши тобистона бозигари 23 солаи Реал Мадрид Серхио Регилонро ҳамчун ҷойивазкунандаи Левен Курзава харидорӣ намояд. Инчунин бошгоҳи итолиёвии Ювентус ин мавсим намехоҳад муҳофизатгари 20 сола Де Ликтро фурӯшад. Чанд хабар аз бозори хариду фурӯши тобистонаи футболбозон дар пешниҳоди коромӯзи идораи мо Зиёддин Назаров. рӯзномаи машҳури испании Марка иттилоъ медиҳад ки дастаи шоҳонаи Реал Мадрид ду ситораи ҷавони футбол Килиан Мбаппе ва Эрлинг Ҳоландро дар соли 2022 бо чӣ қимате набошад ба ҳайаташ шомил мекунад, чаро ки дар ин сол аз ҳукмронии президенти бошгоҳ Флорентино Перес 20 сол сипарӣ мешавад. роҳбарияти даст намехоҳад ин санаро дар якҷоягӣ бо ин ду бозингар ҷашн гирад. фикр мекунам Перес ба он хазинае ки дорад дастаи ҷадиди гаразмониро сохтанист. нашрияи Гоал мақолаеро нисбати сармураббии дастаи Манчестер Сити Хосеп Гвардиола нашр кардааст ки сармутахассис баъди рафтани Винсент Компани ҷои ӯро холӣ дида орзуи умеди ҳимоятгари Ювентус Леонардо Бануччиро дорад ва мехоҳад ҳар чӣ зудтар ӯро ба лигаи бартари Англия биёрад. шоҳи футбол Пелеи брозилӣ ба суоле ки ҳар рӯз вирди забони мухлисони футбол аст ки футболбози беҳтарини рӯи дунёст ҷавоб гуфт: фикр мекунам Лео Месси беҳтарин дар айни замон аст. ӯ гол мезанад, партофт мекунад ва тӯбро дар худ моҳирона нигоҳ медорад, гуфтааст Пеле. дар охир Пеле боз изҳор доштааст ки агар ман бо Месси дар як даста бозӣ мекардем, тарафи муқобил яку якбора аз ду бозингар дар ҳарос мебуданд. ин суханҳоро газета Дела Спорти Италия мунташир кардааст. ёдрас мешавем ки Пеле дар охири моҳи гузашта Роналдуро беҳамто дониста буд ва баъди гузариши як моҳ назарашро иваз кард. имрӯз Месси ва Роналдо аз тамоми ҳунари футболӣ бархурдоранду дар суоле ки кӣ болотар аст, ҳатто шоҳи футболро оҷиз монданд. мегӯянд маслиҳати хуб дершавӣ надорад. ба ҳамин маъно собиқ мураббии мунтахаби Бразилия Филиппе Сколари оиди гузариши Неймар ба Барселона сухан гуфт. ӯ мегӯяд агар Неймар хоҳад яке аз футболбози беҳтарин дар ҷаҳон бошад, пас бояд Барселонаро интихоб намуда баргардад. зимни суханронӣ Сколари қайд кард ки ман пештар ба худи Неймар низ ин суханҳоро гуфта будам. маҷаллаи бритониёии 442 беҳтаринҳои майдони сабзро ки 25 соли охир натиҷаҳои мабҳуткунанда нишон доданд мунташир кард. дар ин рӯйхат нашрия мақоми аввалро ба сарбони тими Барселона Лионел Месси салоҳ донист. мақоми дуюм насиби ҳамлагари тими мунтахаби Португалия ва Ювентуси Италия Криштиану Роналду гардид. дар зинаи сеюм Зенедин Зидан ҷой гирифт.